ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилоотии ахбор аст мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоир Зокирзода бо иштироки вакилони маҷлиси намояндагон, роҳбарияти вазорати адлия, маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавзӯи раванди татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи экспертизаи зидди коррупсионии санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва лоиҳаҳои санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва мониторинги татбиқи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ аз ҷониби агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар давраи солҳои 2019-2020 ва 9 моҳи соли 2021 муҳокимаи парлумонӣ баргузор гардид. бо мақсади дар лоиҳаҳои санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ пеш аз мавриди амал қарор додани онҳо, ҳамчунин дар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ амалкунанда ошкор намудани омилҳои ба вуҷуд оварандаи коррупсия ва андешидани чораҳо ҷиҳати бартараф намудани онҳо 13 декабри соли 2012 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи экспертизаи зидди коррупсионии санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва лоиҳаҳои санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ қабул гардид. идомаи ахбор. дар ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳияи рӯдакӣ вобаста ба имконият марҳила ба марҳила роҳҳои маҳаллӣ таъмир карда мешаванд. бо иқдоми сокинони деҳаи мавҷи ҷамоати шаҳраки Мирзо Турсунзода роҳи байни маҳалла ки солҳои зиёд ба таъмир ниёз дошт мунфарш карда шуд. гузориши ҳамкоронамон. ба истиқболи сесолагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи рӯдакӣ дар доираи нақшачорабиниҳо бунёди иншооти гуногун таъинот дар деҳаи мавҷи ҷамоати шаҳраки Мирзо Турсунзода роҳи байни маҳалла ки ба таъмир ниёз дошт бо истифода аз техникаю механизмҳои мавҷуда навсозӣ ва асфалтпӯш карда шуд. ин тадбири созандагӣ имкон фароҳам овард ки рафту омади сокинон беҳтар гардад. дар доираи иҷрои дастуру супоришҳои созандаи ҳукумати мамлакат давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ роҳҳои аҳамияти ҷумҳуравӣ ва маҳаллӣ дошта марҳила ба марҳила таъмиру навсозӣ карда мешаванд. дар ҷамоати шаҳраки Мирзо Турсунзода бахшида ба 30 солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор корҳо ба анҷом расонида шуд. аз он ҷумла корҳои мунфаршкунӣ дар деҳаи Истиқлол 1 ва 2, дар деҳаи Ҳоҷиён Румӣ. имрӯз мо дар маҳаллаи Мавҷ зиёда аз 138 тонн асфалт гирифтем. мин баъд таъмири роҳҳои маҳаллӣ давом доранд. бо эълон шудани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, чунин иқдомҳо боз ҳам тавсия ёфта дар беҳсозии вазъи зиндагии аҳолӣ, боло бардоштани хизматрасониҳои роҳу нақлиёт мусоидат намуд. дар ҷавоб ба ғамхориҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, имрӯзҳо мардуми ноҳияи рӯдакӣ бо шукргузорӣ аз фазои орому осуда ва ободиву шукуфоии ватан барои саҳмгузорӣ намудан дар раванди корҳои созандагиву бунёдкорӣ ва таъмини рушди иҷтимоиву иқтисодии Тоҷикистони соҳиби истиқлол сайъу талош намуда истоданд. дар натиҷаи чунин дастгириҳои пайваста инфраструктури ноҳия марҳила ба марҳила такмил дода шуда, бунёди иншооти таъиноти гуногун ва таъмиру навсозии роҳҳо ба таври муосир ва мутобиқ ба талаботи имрӯз сохта ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. ин раванд давоми солҳои минбаъда низ идома ёфта, сокинони ноҳия нақша доранд дигар роҳҳои ҳудуди ҷамоату деҳотро бо ёрии техникаю таҷҳизоти зарурӣ таъмир намуда роҳҳоро дар ҳолати хуб нигоҳ доранд. бо мақсади фарогирии сокинони вилояти Суғд бо ваксина бар зидди бемории сироятии COVID-19 дар муассисаҳои тандурустии вилоят тамоми шароит муҳайё карда шудааст. то ба имрӯз дар байни аҳолии вилояти Суғд зиёда аз 1,7 млн. нафар ба ваксина фаро гирифта шудаанд. аҳли дини Нурулло аз ҷараёни ваксинагузаронӣ дар вилояти Суғд гузориш медиҳад. баҳри дар сатҳи зарурӣ гузарондани ваксинатсияи аҳолӣ дар вилояти Суғд, кормандони соҳаи тандурустӣ бо риояи талаботи беҳдоштӣ фаъолият доранд. кормандони марказҳои саломатӣ, табибони оилавӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бо мақсади пурра ва сари вақт ба иммунизатсия фаро гирифтани сокинон фаъолият намуда бо истифода аз фурсат имрӯз аҳолиро ба ваксинатсия фаро гирифта истоданд. сокинони вилояти Суғд моҳияти ваксинаро эҳсос намуда аз иммунизатсия гузашта истоданд. тамоми шароит барои ба ваксина фаро гирифтани сокинон дар муассисаҳои тандурустии шаҳру ноҳияҳои вилоят муҳайё карда шудааст ки сокинон метавонанд бемушкилӣ аз иммунизатсия бар зидди бемории сироятии COVID-19 гузаранд. зеро ба гуфтаи мутахассисони соҳаи тиб иммунизатсия роҳи ягонаи пешгирӣ аз беморӣ дониста мешавад. шаҳри Хуҷанд зиёда аз 137 000 аҳолии синни солашон 18 боло бояд бо иммунизатсия фаро гирифта шавад ки то имрӯз зиёда аз 124 000 аҳолӣ
бо иммунизация фаро гирифта шудаанд ки инҳо бо ҳам якум воя бо дуюм воя фаро гирифта шудаанд. То имрӯз ба шаҳри Хуҷанд сар карда аз моҳи апрел ба шаҳри Хуҷанд 5 намуди вакцинаи зидди бемории ковид ворид гаштааст ки ҳамагӣ 137816 вояро дар бар мегирад. Шаҳри Хуҷанд ба 6 маркази саломатӣ ва 1 маркази тибби оилавӣ ки воқеъ дар шаҳри Хуҷанд мебошад хизмат мерасонад. Вакцинаҳое ки имрӯз ба шаҳри Хуҷанд ворид шудааст ҳамаш бо миқдори кифоя мебошад ва ҳозираш вакцини AstraZeneca ва коронаваки истеҳсолкунандаи Хитой дар анбори марказ захира карда шудааст. бояд гуфт ки то ба имрӯз дар байни гурӯҳҳои мақсаднок аллакай дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят 1 миллион 723 ҳазор нафар ба ваксина фаро гирифта шуданд ки ин раванд дар муассисаҳои тандурустӣ бомаром идома дорад. Инчунин дар вояи якум бошад зиёда аз 749725 нафар ба ваксина фаро гирифта шудааст. бояд гуфт ки то ба имрӯз зиёда аз 43% аҳолии вилоят ба ваксина фаро гирифта шудааст ва ҷараёни ваксинакунонӣ аҳолӣ дар муассисаҳои тандурустии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ идома дорад. бояд гуфт ки дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 марти соли 2021 дар ҷумҳурии Тоҷикистон иммунизатсияи аҳолӣ бар зидди бемории сироятии COVID-19 оғоз гардида то ба ҳол идома дорад. ба ҳамаи аҳолӣ ваксина мерасад, наздик ба 100 ё 200 ва зиёда аз он донишҷӯён ба худ ваксинаро қабул кардааст. бояд ҳамаи аҳолӣ ваксинаро ба худ қабул кунанд. ваксина гирифтагии одам яъне касалро ба худ қабул намекунад. қабул кунадам сабук мегузаронад ҳамчун ва зуком. ташаббуси саривақтии ҳукумати мамлакат дар самти ворид намудани ваксинаҳо аз хориҷи мамлакат танҳо бо мақсади ҳифзи солимии аҳолӣ мебошад. Аҳлиддин Нурулло, Убайдуллои Сайвалӣ барои барномаи ахбор аз вилояти Суғ. дар вилояти Суғд бо мақсади муаррифии дастовардҳои чорводорӣ, беҳтар намудани зоти чорво, ҳавасмандии хоҷагиҳои кишоварзию аҳолӣ ва рушди чорводорӣ фестивал намоиши чорвои зотӣ ташкил гардид. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон дар ин хусус. ба фестивал намоиши чорвои зотӣ хоҷагиҳои кишоварзию зотпарварӣ соҳибкорону шахсони алоҳида намунаҳои чорвои калони шохдори хушзод, буққаҳои азимҷусса, модаговҳои зотии сермаҳсул, ҷавонаҳои хушзод, мешҳои хушзод, гӯсфандҳои зотии калон, бузи серпашми тоҷикӣ, бузҳои сермаҳсули ширӣ, аспи зотӣ, парранда, моҳӣ ва маҳсулоти занбури асал пешниҳод намуданд. чорабинӣ ки бо иқдоми вазорати кишоварзии ҷумҳурӣ ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар хоҷагии зотпарварӣ ба номи Абдураҳим Ҷумаеви ноҳии Бобоҷон Гафуров баргузор карда шуд, барои пешрафти фаъолияти хоҷагиҳои зотпарварӣ мусоидат ва хоҷагиҳои аҳолиро ба парвариши чорвои зотӣ ҳавасманд менамояд. дар вилоят дар доираи барномаи давлатии маҷмӯавии рушди соҳаи чорводорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2022 баҳри афзун намудани саршумор ва беҳтар кардани зоти чорво тадбирҳо амалӣ карда мешаванд. чорводорон хуб дарк мекунанд ки барои баландбардоштани маҳсулнокӣ асосан ин хушзод намудани чорво ба ҳисоб меравад ва имсол мо дар давоми 10 моҳи соли ҷорӣ аз Федератсияи Ресӣ ва Ҷумҳурии Қазоқистон зиёда аз 8500 сар чорвои зотӣ ворид кардем ва дар шаҳру ноҳияҳои вилоят якчанд фермаҳои чорвои зотӣ ташкил карда шуд ки мо тасмим гирифтем ки барои хушзод намудани чорво дар оянда нуқтаҳои бордоркунии сунъиро дар маҳал бисёр зиёд карда барои чорвоҳои аҳолӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ кӯшиши ғайрат намоем. вориди чорвои зотии калон ва майдаи шохдор, таъсиси фермаҳои чорводории зотҳои сермаҳсули гӯштию ширии чорво, бурдани корҳои селексионии хушзодкунӣ, бордоркунии сунъии чорво ва такмили рамаҳои чорводорӣ бо ҷавонаҳо, бузу гӯсфандҳои зотӣ, омилҳои баланд бардоштани маҳсулнокии чорвопарварӣ, истеҳсоли гӯшту шир, тухм, пашму пӯст, таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти чорво, парранда, моҳӣ, занбури асал ва корхонаҳои коркард бо ашёи хоми соҳа мебошад. дар доираи фестивал намоиш озмунҳо аз рӯи 20 номинатсия нишондиҳандаҳои чорвои зотӣ натиҷагирӣ, буққаи бузургҷусса, ҷавонаҳои хушзод, мешҳои хушзоти беҳтарин, гӯсфанди зотӣ, бузи серпашми тоҷикӣ, бузи сермаҳсули самти ширӣ, аспи зотӣ, парранда, моҳипарвар, занбури асалпарвари беҳтарин муайян бо ҷоиза ва тӯҳфаҳои вазорати кишоварзӣ ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд қадршиносӣ карда шуданд.
дар вилояти суғд фермаҳои ширимолии чорвои калони шохтор аз ҳисоби зотҳои сиёҳалои типи тоҷикӣ, зотҳои чорвои Федератсияи Россия, зотҳои шведӣ, олмонӣ, сементалӣ дар истеҳсоли гӯшту шир маҳсулнокӣ баланд доранд ва дар ҳар як шаҳру ноҳия соҳибкорону шахсони алоҳида дар парвариши чорвои калони хушкзод соҳиби дастоварду таҷрибаанд. барои боз ҳам баландбардоштани маҳсулнокии чорво ва хушкзодкунии он, зиёд намудани нуқтаҳои бордоркунии сунъии чорво ва фарогирии саршумори бештари чорво мусоидат менамояд. дар ин самт вориди чорвои зотӣ ва вояҳо бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд зиёд карда мешавад. дар вилояти суғд саршумори чорвои майдаи шохтор аз ҳисоби гӯсфандҳои зотӣ, бузҳои серпашми тоҷикӣ ва бузҳои ширдеҳ зиёд карда мешавад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мурғи порсиони шаҳри Левакант аз фабрикаҳои фаъоли паррандапарварӣ дар вилояти Хатлон маҳсуб меёбад, ки дар як сол қариб 4 миллион дона тухми сифатнок истеҳсол мекунад. дар заминаи дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти фабрикаи мазкур имкон ёфтанд, ки бозорҳои дохилии мамлакатро бо тухми ватанӣ таъмин намуда, маҳсулоти воридотиро пешгирӣ кунанд. гузориши Абдурозиқи Азиз аз шаҳри Левакант. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мурғи порсиони шаҳри Левакант беш аз 42 000 сар парранда парвариш карда мешавад. ба наздики боз аз шаҳри Старавшан 13 000 сар чӯҷа ворид намуданд. фабрикаи паррандапарварӣ дар шаҳри Левакант соли 2007 таъсис ёфта буд. ибтидо дар ин ҷо 5 000 сар паррандаро нигоҳубин мекарданд. бо зиёд кардани ангораҳои мурғпарварӣ дар соли 2022 имкон доранд, ки саршуморро ба 50 000 сар расонанд. имсол ҳамчун соли гузашта барои паррандапарварон соли бобарор арзёбӣ мешавад. таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди соҳаи паррандапарварӣ бешак ҷиҳати пешгирӣ аз маҳсулоти воридотии тухм мусоидати фаъол кард. имрӯз корхонаҳои паррандапарварии мамлакат дар гунаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мурғи порсиони шаҳри Левакант пурра пойтахти мамлакатро бо маҳсулоти ватанӣ таъмин карда истоданд. танҳо дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мурғи порсиони шаҳри Левакант дар як шабона рӯз 15 000 тухм истеҳсол карда мешавад. тури 2 сол шуд кор мекунам дар инҷа. 5 нафар кор мекунем. дар як рӯз 4 бор дон метем, мурғора нигоҳубин мекунем. маошамон хуб аст. таҷриба собит намуд, ки воқеан ҳам паррандапарварӣ аз самтҳои даромадноки бахши кишоварзӣ дониста мешавад. мусоидат ва таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди соҳа дар мамлакат замина фароҳам овард. имтиёзҳои аз воридоти таҷҳизоти соҳавӣ озод кардани боҷи гумрукӣ далели бебаҳси афзоиши истеҳсолоти ватанӣ ва таъмини бозорҳои дохилӣ бо анвои сифатноки худӣ шуд. дар вилояти Хатлон тибқи барномаҳои қабулгардидаи марбут ба самти паррандапарварӣ корҳои назаррас ба анҷом расида дар аксар шаҳру ноҳияҳои вилоят ферма ва фабрикаҳои мурғпарварӣ таъсис доданд, ки як қисмати онҳо барои истеҳсоли гӯшти парҳезӣ равона карда шуданд. хӯроки парранда хеле серғизо буда аз омехтаи ҷугорӣ, ҷав, гандум, намак, равған, юнучқа ва кунҷораи офтобпараст иборат мебошад. айни замон дар фабрикаи мазкур беш аз 20 нафар бо кори доимӣ таъмин буда маоши қаноатбахш мегиранд. Абдурозиқи Азиз, Убайдуллои Қодир, шаҳри Левакант, ахбор. идомаи ахбор. Тоҷикистон дар низоми муосири муносибатҳои молиявӣ қарзии байналмилалӣ таҳти ин унвон дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон конфронсияи илмию амалии байналмилалӣ баргузор гардид. аз ҷараёни чорабинии мазкур ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар оғози ҳамоиши байналмилалӣ зикр шуд, ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар сиёсати молиявии худ ба рушди муносибатҳои иқтисодию молиявӣ бо институтҳои молиявии минтақавӣ ва ҷаҳонӣ афзалият дода таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. зеро ин ҳамкориҳо барои ҷалби сармояи хориҷӣ ва рушди иқтисодиёти миллӣ мусоидати фаъол мекунад. ба таъкиди иштирокдорони ҳамоиш, дар шароити буҳронҳои молиявиву иқтисодӣ, ки фарогири ҷомеаи ҷаҳон аст, андешидани чораҳои зарурӣ ҷиҳати пешгирӣ аз осебпазирии рушди иқтисодӣ муҳиму саривақтӣ мебошанд. дар стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 низ чораҳои пешгирикунандаи осебпазирии рушди иқтисодӣ пешбинӣ гардидааст. ин тадбирҳо аз фаъолияти бо низоми бонкҳо, сохторҳои молиявӣ, мӯътадилии қурби пули миллӣ ва дигар омилҳои марбут ба соҳаи мазкур вобастагии зич дорад. олимону коршиносон ҷиҳати боз ҳам баландбардоштани иқтидорҳои мавҷуда дар самти чораҳои пешгирикунанда
кунанда аз осебпазирии рушди иқтисодӣ дар низоми муосири муносибатҳои молиявӣ ва қарзии байналмилалӣ таклифу пешниҳодҳои муфид ироа намуданд. масъалаҳои сармоягузориҳои хориҷӣ ҳамчун сарчашмаи маблағгузории лоиҳаҳои сармоягузорӣ, қарзи беруна ва ҷараёни танзими он дар робитаҳои иқтисодии байналмилалӣ, дурнамои ҳамкориҳои сармоягузорӣ ва молиявиву бонкдорӣ дар доираи созмони ҳамкории Шанхай ва дигар ташкилоту созмонҳои минтақавию байналмилалӣ аз мавзӯъҳои меҳварии ҳамоиши байналмилалӣ буд. ҳамин тариқ дар ҳамоиши мазкур оид ба мавзӯъҳои баррасишаванда маърузаҳои илмӣ пешниҳод гардида байни иштирокдорон табодули афкор сурат гирифт. бинандаҳои азиз, шуморо бо дигар хабару гузоришҳо дар нашрҳои минбаъдаи барномаи иттилоотии ахбор ошно месозем. саломат бошед.